Салому алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал. Имрӯз 8 июл, рӯзи Арафа, инчунин рӯзи ҷумъа. Имрӯз молбозори дуюм участка. Баъди шумо дӯстон андаке ҳам бошад барои шумо аз нарху навоҳои бозор бохабар мекунем. Курси русӣ баробар аст ба 165 сомонӣ, андаке курс поён фаромадааст. Ҳол барои шумо андаке ҳам бошад аз ҳамин нарху навоҳои бозори дуюм участка хабардор мекунем, аз гову молҳо ва говҳои очабача ва дигарон. Ина таксиҳои ранги Ҳиндустон борина муравияҳо кор мекунанд, як хелеш аст ки дева мол мекушонанд. Тибқи дархости шумо хеле илтимос кард ки бозор дуюм участка як ба навор гир барои шумо аз нарху навоҳои бозор андаке ҳам бошад хабардор. А бобо, худо хайр, мол гирифте барои қурбонӣ, барои ки овард? Диги чо кунем? Мана бобои қозӣ боботу вай гирифтам. Мана қушқорҳои калони қоидагӣ барои қурбонӣ. Ҳоҷи бобо, қушқор чанд шуда? Ҳоҷи хунозинча чанд шуд? Бозор чанд кард? 25. Хунозинчи алой 25 кард аст бозор. Ана шанбе ҷумъа бозорам хеле серодам шуд аз барои хотири иди вай шуда қурбон шуда, хеле серодам аст. Дӯсто зинда бошам. Бале, шумо шуда ман дори аславнаем партохта омадам. Пири кор чанд шуд, худо хоҳад? 3700 нарака, мошалло. Рақамои телефон мемоне во одмо дар Россия вай кардсан. Харидор бошанд. Дида ба ман афли ганда ин кардам. Сени кардам брас омад дӯст. Ман дӯсти азиз мо тибқи дархости молбозори масҷид имрӯз ман қарор дорам дар бозори дуюми участка. Ба канали аком подписаться кунед. Ё ҷи хуноҷин чанд кар бозор? 3200. 3200 кард бозор. 3200 кард ҳамин хуноҷинчара. Рақами телефоншона лекин надодам. Аммо баъд мегӯяд ки рақами телефонмон одамо рақами телефон наметиҳанд. Хешам буққачир чанд кар бозор? Тол нақд карда. Буқича хуноҷин чанд кар бозор? 28. 28 кард. Ин буқи аллоро 18 бурондааст, ҳозир бо дастакунӣ давом дорад. 18 та. Мана соҳибаш савдо кард. Ин буқиро бозор 13 кардааст, бо надодааст. Ҳозир бо дорад. Рақами телефон чанд аст? Шумо Хайка 942 06 60 942 06 60 метавонед занг бизанед. Чанд бор номер гирифт. Мақсад ҳар видео ҳар касе мепурсад рақами телефон бо хусусан мегӯянд ки ҳамин буқи дигашам 13 кардааст бозор. 13,000 сомон. Кадом 8,000 ако? Ами? ма бисир одмо бо не сомхи 8,000. Да 20,000. Бас кинед, бас кинед. Ди кор надора шумо нархи одмо мере. Али баха 8,000 сомон каст нарх 8,000 савдо кард. чанд ка? 70, 79. Алло, 79 кас. Акоя хоноҷинчо чанд кар бозор? Бозор чандаш ка? 53, 52 надоде. 52 надоде. 52 надоде. Хоноҷини фасона нӯшиданӣ. 722 22 96. 722 22 96. Ҳамин хоноҷинча. Илем bir vaz, man просто. Ҳоҷи чанд кар бозор? 69? На, 62. Хоноҷини 62 кар. Боқи гирифтагӣ нест, а? Хоноҷини фасон будааст, неки калон. Хоноҷини баланд, ина 62 кар аст бозор. 62 кар аст. 62. Ани гови очи бача 7 кар аст. Бачаш мода. 4 литр шир дошта. گوش کر میشه عوضی گوه. من گوی اوچه بچه 6000 کس بازار 2 لیتر شیر داشته. بازار چند که؟ بازار چندش که؟ کلن خیر نکردن. 92 لیترم. 92 دی. نه اوچه بچه بازار شنیم کرد. 8 گوسالش بوده است. و تقریبا یک 10 لیتر شیر داشته باشه. اش همی اوچه بچه چند کر بازار؟ بازار چندش که؟ 6.5. بازار 6.5 اوچه بچه. گاو شمار چند کر بازار؟ 6 300. چه شیر داره؟ 4 لیتر شیر داره. سه بچه‌ش. бо ҳамин хел гова харидоро бошанд. Рақами телефон гӯед? 92 92 781 777. Ана занг занед, говаи ширтаи беайб худо хоҳ ёфта метавонем акум. Неочи бача 9.5 тикар аст бозор. Очи бача бачаш на бачаш на 8 литр шир дошта. Бозор 9.5 кар аст. 200 кас. Бе гусола. Бе айб даст. خدا دیگه همت داشته باشی. کس از گمزنی که گم نه. با قچر بازار چند کا؟ گاو گوساله 11. ها گاو گوساله 11. سر بوده 9,500. بازار 10 کرس نداشت 10 بلور هم. حاجی بازار چند که؟ 66. من بازار 66 کرس. یکی رقم تلفن گفتی که نمی‌تونم من چند چی پرسیدم نمیگه. چون میگفت من بازار هم میفروشم میگه همه رقم چی در کاره گفته من کسا 66 کرس بازار. برای شما اندک از این نرخ نوای شکارهای پایدگی نوار کرده بعد زده میبرم. اپی کارم میشم. اکوی قشقار بازار چند که؟ 3000 سومان. این بازار 3000 سومان در قشقار فسان. نیش مو چند کردن؟ 24 سال خانه اینش قشقار 24. حاجی قشقار قربانی چند کر بازار؟ چی 26 از 27. اینش 27 کر است وش 26. سلام علیکم. چند کر بازار؟ 3000 سومان. قشقار 3000 سومان. حاجی قشقار چند کر بازار؟ 31 کر است بازار. این قشقار پایدگی 31. انا بوز 22 کر شاخه شکستگی باشه نه؟ کلبوز 22. قشقار بازار 29 کر است. خیلی خشماشو بیاستن که فربه هستن 29. قشقار شما چند شد حاجی؟ چند کر بازار؟ 3.5 3.5 که من نزدیک بینیم 3.5. این قشقار 3.5 تا است. انسان پایدگی است. حاجی خداوند دهخمون برکتی علی قشقار رو چند کرد از بازار؟ ماشاءالله ماشاءالله. انا ماشاءالله 4000 از 4000 هم بالا کرد از بازار. ماشاءالله قشقار فسانی پایدگی برای قربانی جدا فسان 3 تا. اكون اي التماس التماس ايه تغري بس سبب منم خیلی میشه نه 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 اكو گاتوزم خوش کنه مرتوزم ای هر چیزی من پول دارم منم برای از Evet, 43. 43. این قشقار بازار 57 کرد است. ماشاءالله نرمال پایدگی بوده است. لیم برکتی از کسب کار دهخون. سیده ندادی گرگردی به اون حاکم گشت دادیم ما. کلام کلام دستگیره همون گپ کرد. من گفتم چی باشه بزرگ دیدم 43 سال داشت. سی و شش نیم کرد بزرگ نداشت پیشم. پیشان عبدالله اینجا بازار فقط از 3000 بالا گفت قشقاری پایدگی نه 3400 کرد بازار قشقاری. این اندکی بود برای شما از نرخ نواهای بازار نوار کردم و باقی سربلند و خانه آباد باشید. روز چند شده باشی؟ 650 کرده ماشاءالله. روز 650 کرده. دوست در یوتیوب غلطی. ای برچه چند شده؟ 550 کرده. شما خریداره؟ برچه باید 551 کرده. 50 تومن که باشه گیری؟ ما هر اندکی برای شما دوستان. هی هی چند حساب داشتن ناجی؟ هر دوشه ماشاءالله هر دو 65 خریدن اکن. خدا خیر هر دوش میکشد یا انشاءالله. طور خیر. السلام علیکم. اندر برورن. هی چند گرفته اینا رو خدا خیر؟ هی 22. هی هی ایسته من موله شما خودم هی نکنم اینا را نمیرم. ها تیز بود 22. همون سیاش 22 زردشی سیاه. ها ها این اندکی بر شما دوستان نوار کردیم در بازاری. السلام علیکم. بازاری چسکی دو من یعنی این بچه عمه من نشناختگی و هم سلام علیکم. ویدیو کردم پروست. امروز بازار با فکر هر یک منطقه بازار دارد برای عید خرید میکنن مردم با یک الهام تازه خریداری میکنن. تمامی برای دسترخوانشون رنگ و رنگ کردن دوستان وای میکنن. چی میگو؟ اگر ویدیو معقول شده باشه حتما Фикр андешаро дар зери комментария ба фикр холӣ мекунед.